салом алайкум бародарони азиз, подписчикони бозори ноҳияи ҷайҳун, бозори коммунизм. Қарор дорем дар бозори коммунизми қимсангӣ. Яъне бародарони азиз, яъне мол 8 моҳа буғыз. 8 моҳа буғыз. Нусратҷон бозора чӣ пурсидайсан? 17 азор кардааст, надодасташ. Ва камтар моро ина синаи молам хушдаги моро. Синашам синаи чочакот шо доштааст. Ин қафои мол 8 моҳа буғыз, на қафошам сина хушдаги. Сина ки гӯй тарафта 8 моҳаш қариб мешохи, ягон моҳ пас мезояд. Анажина ки нозоида якам дусалаш. 17 кардай надодаяш. Анажин барои мол кардан. Чанд гуфти ёрам? 10 азори гуфтаисаст. Бозор чӣ пурсӣ? 9 кардем, якумиш моли беҳтарина. Барои мол кардан. Поча бланди фасон. Яҷоя чанди кардан? 200 сум кам 19000 кардан надода. Ҳарчанд ғинаҷуни фасон будаст. Бобояшон ғинаҷинора чӣ пурсид бозор? Беҳтарин барои беҳар ғинаҷина ки фасони кишова. Опар гӯш. Мира 11-12 гуфтаисаст, хеле бозор пастарш пурсидай надодааш. Ҳарчуне ки пар будастанда барои яҷоя гирифтан беҳтарин мол молои кишова. Дарози да дароз. Чор кунҷан ва сортошам сорт кишова. Баширанги дугония. Бародарон азиз, азбас ки канали мо номаш ғиноҷиниҳои фурӯшиай, фақат мо ғиноҷиниҳоро ба навор мегирем. Ин ду сар ғиноҷини хуб, ростиш ин ғиноҷиниҳо ҳардуш ай хидмат харидорӣ шидан. Айни бозори ноҳияи қимсангӣ, ай коммунизм. Насиб камша дар канал мемонем, касе нахуш шид, дар тамос мешавад, харидорӣ мена, хона мебарем, навор мекунем, дар канал мемонем. Иш ғиноҷини ёшака. Қафош пештар бикаш. Дар навор мемонем, адена тамошо мекунем. Ина иш калонтар хаб. Моли ғавс. Ёра ҳардуш адер насиб кард шуд накард. Ва рақамои занг мезанад. Рақамои телефони мо 917 38 98 78. Дай номеро WhatsApp-ам ҳастад. Насиб кард шуд иро адена навор мекунем. Монада дар канал мепартоем. Касе ки харидорӣ менад занг мезанад, маслиҳат муомилаи хуб дорад. Чанд гуфти ғиноҷина? 13. 13 мегам муомила дорад. Бозор чӣ пурсӣ? 11 азор то 11 азор то муомила дорад. Бозора мо тунук шид намолам кам дуромадеста. Моли рости гап хушрӯи зодорам кам дуромадеста. Моли сордори фасон. Бародари азиз, нерам ғиноҷини нозоида. Мо фақат ба ғиноҷини нозоида сар кор дорем. Ба навор мегирем нозоидаро, барои ки вазифаву кори мо ҳамия бародарони азиз. Чанд пул гуфти ғиноҷина? 12. Бозор чӣ пурсӣ? 11 карда надодааст. Ягон камтариш мондагия. Ягон чи болотараш ҳам метияш. Ғиноҷинам ғиноҷини хуб аст. Барои боқиданам фасон будааст. Барои эндодан беҳтарин айда. Шам вақти димбалак айда барои боқидан. Касоне ки барои эм додан интересат мена, мешавад ки барои эм додан бигирем. Ин аз ғиноҷини шведи нозоида. Чанд пул дастакаи? 15000 мега муомила дорад. Бозор чӣ пурсидааст? Савдоши чанд? 16000 карда надорад, 15000 охири бозора фурӯхтанаш. Савдо шидааст. 15000 сомон савдо шид. Ғиноҷини нозоида. 16 мо акроси гап ба ғиноҷин сар кардем ки ҳамин бақа маҳфушӣ ба ҳамун хотири фасони бақа як сиёкаш кардем. Мемира 27000 сомон савдо шидааст. Моли оригинал.
фигура бо не бежа игнажин 15000 савдо шудагӣ гардани худ бурад барои зод гирифтан ай зод бигирӣ барои моло беҳад тӯли хуб метанда ай худоа касе гирифтани насибиш кунад ки мо дар кишваротонш яго бордоркуни гоҳода дар кор мешавем хеле моло игнажин чапилака 11000 мегад даҳани азор карда надода соли бор да 300 да 400 мегад писес номеро телефона чанда 525 93 525 касе ки харидор мена ба ҳамин номеро занг занад ё дар ба ҳамин канали моро муроҷиат кунад одами бозора ёфт кардан ё осон аст ини игнажин бигъиз будааст шашмоҳа болои гусалаш хушук мезанад худ ман кофтум дидим гусалаш ба ҳазур мезанад бемалол чапл гуфтӣ 13000 мега муомила дор ягон чӣ пирсид бозор 11300 сом игнажинам якум гусалаша синашам рӯй кард не ки аҳлиш да аҳла дарекла худам кофтум дидим чӯчакашам боз хушук аҳла каринат соҳиби мол кашида бисас аҳлиш да беҳад аҳла дар ном пафштагӣ боша дата дар ном пафштаст якумзо айда касе харидорӣ мена ирам номеро телефон табгӯ 915 10 31 06 ба ҳамин рақамо занг мезанед дар тамос мешавед нашод нарханош бо муомила дорад муомилаи хуб менад гусалачаи хуб даст чанд гуфти як игнажин чанд 9000 мега бозор чӣ пирсид 83 пирсида надодаиш хай дилиш мумкин 8000 ам игнажинаки фасона кишодаст ёша 83 номеро тамон часма игнажин 10000 бозор чӣ пирсид 10000 мега 1200 сом кардан надодааш номеро телефона чанда бугӯ ягон кас маъқул мешаст ё чӣ мена зангт мезанад номеро телефонаш 93 744 игнажин чапа мега муомила дорад бозор чӣ пирсид бозор 881 8081 кардан ё шак игнажин барои мол кардан дертар бордор мешавад ки молаки шудаст почакнамаки дурустхона шуд подписчони азиз я лайка я подписатсияра дареғ надорад то ки наворҳо ҷолибу хубтар барои мухлисои мо бисёртар шаванд игнажино мо фақат канали мо барои игнажино фақат игнажин ба навор мегӯяд лайка подписатсияра фаромӯш накунед